музокироти сатҳи олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии озарбойҷон нахуст бо вохӯрии хосаи сарони давлатҳо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам илҳом алиев оғоз гардида дар мулоқот бо ҳайатҳои расмии дуҷониб идома ёфт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба президенти ҷумҳурии озарбойҷон муҳтарам илҳом алиев барои пазироӣ ва меҳмоннавозии самимӣ изҳоре сипос намуданд тафсилот дар гузориши ҳамкасбони мо музокироти сатҳи олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии озарбойҷон нахуст бо вохӯрии хоссаи сарони давлатҳо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам илҳом алиев оғоз гардида дар мулоқот бо ҳайатҳои расмии дуҷониб идома ёфт асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии озарбойҷон муҳтарам илҳом алиев барои пазироӣ ва меҳмоннавозии самимӣ изҳори сипос намуданд озарбойҷон дӯст ва шарики боэътимоди тоҷикистон мебошад таъкид доштанд дар оғози мулоқот президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои маҷмӯи муносибатҳои ду кишварро дар бахшҳои сиёсӣ робитаҳои байнипарлумонӣ тиҷоративю иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ بررسی نمودند استفاده سمرانو اقتداری کمیسی مشترک بین حکومتی اوید به مسئله های همکاری تجارتی و اقتصادی برای رسیدن به هدفا در سمت تجارت و اقتصاد ضرور شمرده شد صناعت انرگیتکا و کشاورزی از بخش های همکاری کشورها نامیده شده با تشکیل کارخانه های مشترک صناعتی و کارکردی محصولات کشاورزی маъроқ зоҳир карда шуд ҷонибҳо аҳамияти рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои алоқаи ҳавоӣ нақлиёту коммуникатсия боркашонӣ ва истифодаи бандари баҳрии бокуро таъкид намуданд зимни баррасии натиҷаҳои ҳамоиши тиҷоратӣ ки дар ҳошияи сафари давлатии пешвои миллат дар шаҳри боку доир гардид сарвари давлати мо таъкид доштанд ки натиҷаҳои он аз имкониятҳои зиёд бархурдор будани ду кишварро дар густариши робитаҳои иқтисодӣ нишон медиҳанд зикр гардид ки густариши муносибатҳо дар соҳаҳои сайёҳӣ муҳоҷират маориф ва фарҳангиву гуманитарӣ барои мардумони ду кишвар судовар хоҳад буд дар ин зимн пешниҳод гардид ки соли оянда дар тоҷикистон рӯзҳои фарҳанги озарбойҷон гузаронида шавад зимни баррасии масоили ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалии ҷонибҳо аз таҷрибаи хуби мунтазам дастгирӣ намудани ташаббусҳои якдигар аз ҷумла оид ба масоили обу иқлим дар арсаи байналмилалӣ ёдовар шуданд дар рафти мулоқот ҳамоҳангӣ наздики кишварҳо дар мубориза бо терроризм ифротгароӣ ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ таъкид гардид президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз президенти ҷумҳурии озарбойҷон муҳтарам илҳом алиев даъват ба амал оварданд ки дар фурсати барояшон муносиб ба тоҷикистон ташриф оваранд